Салому алейкум дӯстони азиз. Ориентири хонаро нишон медиҳем. Гардиши маршруткаи 15 дӯстон, тарафи шаҳр Пажарка. Хонаи фурӯшӣ 500 метр роҳ тарафи боло аст дӯстон. Ана маршруткаи 15 тарафи шаҳр аст дӯстон. Хоб хонаи навбатии мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, Сесотиқо. Салому алейкум бародарҷоно, ширкати Софсавдо тахфиф худро эълон мекунад. Барои ришу мӯи сар баровардан миноксидил 5%, 10%, 15% ва 16%. Ва инчунин бародарое ки мехоҳед какта эффекти хуб дошта бошад, мезаролеро тавсия метиҳем. Дар муддати 1.5-2 моҳ пурра ришу мӯи сарро барқарор мекунад. Ва инчунин витаминҳо барои пешгирии рехтани мӯи сар, решаи мӯи сарро мустаҳкам мекунад. Витаминҳои биотин ва зинк аст. Ва инчунин заноне ки барои аз рехтани мӯи сар тангисӣ мекашед, барои мӯи сарро дароз кардан ва пешгирии рехтани мӯи сар шампунҳо ҳастад ва инчунин маслое ки свети мӯи сарро барқарор мекунад. Метавонед заказ кунед. Марҳамат. Ана ҳамаи хона аст дӯстон. Нигоҳ кунед. Стили хайтек. Ноҳияи Шоҳмансур, Сесотиқо. 9 километр дӯстон. Рӯпарӯи 7-8 прокат аз Пажарка то даруни анамин хона дӯстон 500 метр аст. Раҳ асфалти кушод. ина латоки обрав. ҳозир то охири видеоро тамошо кунед дӯстон. Полни маълумотша метиҳем хонаро. хоб як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, 9 километр дӯстон. Рӯпарӯи 7-8 прокат кӯча мешавад боло аз Пажарка то даруни анамин хона, то даруни ана ҳамин хонара дӯстон 500 метр аст. 3 сотиқ замин, 3 сотиқҳо меган ин тарафора. 2 этаж хона плюс мансард бо полни таи якум ошона подвал аст дӯстон. Хонао ба кирпичи сурх бардошта шудааст. Центральни канализатсия, об, свет шаҳрӣ аст, проблема нест. Документҳои хона 100%. хонаро ба кирпичи сурх бардоштаанд дӯстон. ҳозир ҳамаша ба навор мегирем. То охирша тамошо кунед. дӯстон рост калидор мешавад. падабой мондаган 90% хона ремонтш ҳамаш кардаган. просто падабой задагӣ нест. атак хона ҳамаш тайёр аст дӯстон. ҳозир ҳамаша ба навор мегирем. хоб аз тарафи дасти ростмон якум як зали меҳмонхона мешавад. обши гуфтем 320 квадрат аст дӯстон. хонаро ба маҳсулотҳои беҳтарин сохтаган, смент маркаи 500 чиста барои хучон сохтаган ба фурӯш мондаган дӯстон. ина инҷо дӯстон витражни комната аст. комнатаи майдавги витражни. хоб як холи калон аз ин тараф роҳ ба подвал, аз тарафи берунам роҳ дорад дӯстон. ҳозир хола мебинем. дутрӯза аз бари хона. як хона дигар дар инҷо дӯстон. дар якум ошона 3 хона, дар дуюм этаж 5 комната дӯстон. обши 8 комната аст. 3 та санузел. хоб ана якум санузелаш дӯстон.
اینجا جای حاجتخانه унитаз мешавад. این خانه دوستان балкони худ дорад. балконча. лестница серанит аст дӯстон. ана дуюм ошёна. ҳамаш падабой байни якум дуюм монолит аст дӯстон. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. дар дуюм этаж гуфтем 5 дар хона аст. як комната, ду комната детский мешавад. мебинем ӯзи поло ҳама ламинат. дигари хонашиш ҳам детский аст. این طرف میریم. اینجا یک комната ранги кабинет кардагиам дӯстон. ижраш аз тарафи ҳавлӣ аст дӯстон. инҷо ҷо барои мансард аст дӯстон. инҷо метавонед ки лестница кунед барои мансард ҳуй мешавад. роҳ кардагиам. аз ин тараф нигоҳ кунед дӯстон. як детский санузел кардагиам дар дуюмошона барои ана ҳамин комнатаҳои детский. хонаи дигараш санузели барои ана ҳамин хона аст. хонаи дигариш ҳама хона бисёри хона ду тиреза дорад дӯстон. дарош ҳам фирмаи хуб аст дӯстон. арматурое ки ҳамин хонаро бардоштагиан арматураи российские ҳама ягон хеле чизои арзон қати бардоштагӣ нестанд. коридори дуруз дуюм этаж. خب باز با پدوال میتاریم دوستان. анами рӯстаки дӯстон кухня мешавад. ҳамаи симои розетка ва сантехники об ҳамаш баровардагиам. инҷо кухня аст дӯстон. як подвалда калон аст. инҷо як ҷои калидор мешавад.
اینجا از اون طرف هم راه داره دوستان. انا رستکی برای سауنا همه турбоша буровардагӣ инҷо метавонед ки сауна кунед дӯстон. инҷа ҷои варзишгоҳ, ягон спорт. инҷоаш як душевои калон обшӣ мешавад дӯстон. ҳамаи сантехникаҳо, турбо ҳамаш баровардагӣ аст. як душевои калон. кухни гуфтем, ҷои душевои калон, ҷои спортзал ва парилка, ҷои инҷо як калидор дӯстон. инҷо гуфтем витражная комната аст дӯстон. подвале ки дидем аз ин тараф ҳам роҳ дорад. ҳозир ба навор мегирем. ана роҳаш дӯстон. балконе ки комната буд, тагаш роҳи подвал аст. аз ин тараф ҳам роҳ, аз он тараф ҳам. байни хона дистансия, байни стена ва хона дистансия хело ҳам кушод аст. як ҳоҷатхонаи беруна барои меҳмонхона мегӯем. ана инҷо нигоҳ кунем дӯстон. таи ин чи як ҷои подвалча барои ягон бормонӣ. ана ҳамин қаҷо. гир ба гирд светорам ҳамаш баровардагиам аз ин тараф ҳам дӯстон. боло гуфтем ки мансард аст. хоб, як бор дигар такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи шоҳмансур, 9 километр рӯпарӯи 7-8 прокат. аз пажарка то даруни ана ҳамин хона 500 метр роҳ аст дӯстон. тарафи сесотиқҳо меган 9 километр. сесотиқ замин, обши 8 дар хона. бино ба кирпичи сурх бардошта шудааст. канализатсия центральный, свети шаҳрӣ аст дӯстон. алиш ба ягон мошин ва квартира то 50% сум мешавад дӯстон. суме ки нархи навора мегем, то 50% сумаш алиш мешавад дӯстон. нархи ин хона ба курси миллӣ 1 миллиону 300 ҳазор сомон, ба курси доллар 130 ҳазор доллар мешавад дӯстон. муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 907 75 75 50 919 55 51 11. ана ҳамин 907 75 75 50 ватсап дорад дӯстон. дар ана ҳамин номеро занг мезанед. соҳиби мулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад. полни ҳаври брусчаткае. хуб, раҳмати калон барои диққат. бо мо бимонед дӯстон.